ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи RAHSH TJ. дӯстони азиз, дар имзо навор 12 хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем. Квартираҳои арзон аз шаҳри Душанбе ва хонаҳои заминӣ ки аз гӯшаи Шахру Нохияхои Таҷикистон бардони азиз ки ҳамаш пешкаши шумо мегардам. خب видеонавора دوستان تا آخرش تماشا کنین. با видеонавори ما لایک گذارین و در کامنت نویسین که با شما چه خیلی خونه زمین کوارتیرها در کره ما در ویدیو آینده جدا کرده با شما پیشکش میکنیم. اگر شما خونه فروشی زمین کوارتیر ماشین چیزی که برای رکلام دارین برای فروختن میتونید که در نمره ایمو واتساپ ما روی کنیم ما در ویدیو آینده رکلامش میکنیم. خب کورس امروزه باشد 1000 روبل برابر است به 155 سومنی و 50 درهم. از شما خواهش میکنیم که ویدیو نوار ما رو در ایمو واتساپ تون پدیلسا کنین ما باشد نوار سر میکنیم رفتیم. یکم خانه فروشی. خب یکم خانه فروشی هست دوستان قرار دارد در شهر کلوب در قطعه سیوم قرار دارد. Option 6 сотиқ замине ки се дар хона кардаги тайёра ки якта калидурата веран дар дурни ҳами хона аста ки хона дарунуш шкатур яъне ки шпактиловка ҳамаш кадаги аста дӯстон ки трезаҳои нав ҳамаш қоидави часпонаги хона навсохта падвал ҳам дорад ки ин суратҳое ки мебинед суратҳои хонара яъне ки суратҳои кӯҳнашаа ҳозира хонаш полни худ айса ремонт кадагиан ки гирди хона маҳкама ин суратҳо ҳозир ҳуи тофтеса яъне ки ҳозира айни ҳол яъне ки полни гирдуш банаш маҳкамаа дар берунш ҳам ошхона ҳоҷатхона ҳамаш ҳаст дӯстони азиз ки яъне дарахтони мевадиҳанда ва даврозам часпондагӣ ҳастанд ки дар ин сурат нест не ки ҳозир уже часпондагианд. хоб фурӯхта мешавад бо нархи 110 000 сомонӣ ки боз муомила ва савдо ҳам мешавад яъне ки нархуш арзон аст. рақамои тоҷикистоншо ва рақамои россияшон аст. агар дӯстони азиз метавонед ки дигар маълумоти пурраша гиред дар ҳамин номеро има ватсап доранд ки занг зада гиред. хонаи фурӯши назди ҳавлигии дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Синно кӯчаи Ободкорон гуфта. агар дӯстони азиз хонаи 162 опшн 6 сотиқ замине ки 5 дар хона кардаги аст ки якта калидор дорад ошхона ҳоҷатхона ҳамаш қоидави аст гирди хона маҳкам сетаига падвал дорад. дӯстони азиз дар трезаҳои пластикӣ часпонаги аст ки дар дуруни хона се намуд ангур яъне ки чойлоби ангур се намуд ранги ангур аст. об сифаташ бе проблема канализатсия дорад. ҳамаш қоида ҳуҷҷатҳои хона 100% рӯи ҳавли стяжка бо ҳама шароитҳои зиндагӣ таъмин аст ки фақат медарони зиндагӣ мекунад. дар наздикиш мактаб мағоза чизе ки ба шумо лозима ҳамин хел чизо ҳаст. фурӯхта мешавад бо нархи $65 ки боз муомила ва савдо ҳам мекунем. мега ки яъне ки сум дар коштан ба ҳам хотир мефурӯшад ки бояд тайга ката я чига ҳам дорад ки ҷош ҷои беҳтарин аст. рақамошон дар поини видео аст ки метавонед дигар маълумоти пурраша аз худашон гирен. марҳамат имо ватсап вайбер ҳам доранд дар ҳамин рақамошон занг занед. хонаи фурӯши назди ҳавлигии дӯстон қарор дорад дар шаҳри ҳисор дар маҳаллаи уртабуз яъне ки шаҳраки шарора ҷои нағд шуда мегӯяд соҳибшон. опшн 2 сотиқ замине ки се дар хонаи средни навсох кардагиан ки хона ремонт дорад. дӯстони азиз хоб гирди хона полни худ маҳкам даврӯзаи нав задаги аст ки пешхона бояд тайга навесам дорад. об свет бунгоҳ маҳкам дар пеши хона ҳастад. фурӯхта мешавад бо нархи 70 000 сомонӣ ки боз камтар дигар муомилаам дорад гуфтаги соҳибшон ки срочна сум дар кора. яъдо бародароне ки аз ҳамин шаҳри ҳисор хонаҳои арзон пурсида нашмуда варианти хуб агар хонара нафурӯхта бошанд шумо агар успед карден метавонед ки рафта хонара бинен арзон када харин яъне ки ба нархи масалан миёна яъне ки нархаш қимат нест. дӯстон рақамошон дар поини видео бештар маълумотшо аз худашон гирен. хоҳиш мекунем ки лайку та намуни видеонавори моро падилиса кунен чӣ хонае ки дар кори нависед албатта мемонед. квартираи фурӯши аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар пеши мияз кабинат гуфтагаи соҳибшон ки якхонаги квартира аст ки дар сеюм ошона қарор дорад 30 квадрати метре ки обсвет дорад ошхона ҳоҷатхона ҳаммом ҳамаш қоидаве ки ремонти беҳтарин кардаги ки дар дуруни хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмине ки мебел кондисионер яъне ки шифонер кресла ҳама хел чизо аст ки дӯстони азиз срочна фурӯхта мешавад. нархаш 240 000 сомоние ки боз муомила ва савдо ҳам мекунем. мега ки хона ҳамаи шароитош муҳайё аст ки фақат медоред зиндагӣ мекунед.
рақамаш дар поини видео ҳаст ки метавонед бештар маълумотро аз худашон гирен. шумо агарам хали квартираҳои фурӯшӣ ёки хонаи заминӣ ёки мошин замин чизе ки барои реклама дошта бошем бардорон метавонед ки дар номерои имо ватсап мо роя кунем. мо дар видеои оянда реклама мемонем. агар ки ба шумо хона дар кор барои харидан дар комментари нависед ки аз кадом шаҳр аз кадом ноҳия мо дар видеои оянда ба шумо пешкаш мекунем. лайкотона монем дӯстони азиз ва навора то охираш тамошо кунем. хонаи фурӯшии заминӣ Astra дӯстон қарор дорад дар ноҳияи Рӯдаки. айниқтар маълумотро нагуфтиян узри зиёд аз худашон мегирен. обшум 9 сотиқ замине ки даже ай 9 сотиқ зиёдтар мега соҳибшон ки қариб 10 сотиқ хай 9 ҳисобш мекунем мега. хоб 4 дар хона кардаги тайёра ки дар дуруни хона калидор кухни яъне ки ҳамомшон дар дуруни ҳамин хона кардаги гирди хона маҳкам ай. даруни хона уже свет ҳама гузаронаги аст ки ремонтшам уже кардаги ай. обсуд ҳамаш бе проблема ки ҳамаш тайёр аст дӯстони азиз ки ҷӯшҷои нағзай мега. хоб фурӯхта мешад бо нархи 220 000 сомонӣ ки боз муомила ва савдо ҳам мешад ки бо як камаз як қум сангам дорад ки барои ягон стройка хоҳед мекунем. рақамошон дар поини видео ҳаст ки метавонед бештар маълумотро занг зада аз худашон гирен. хоҳиш мекунем ки лайкотона намони ҳамиқа хизмат кунем бардони азиз ки мода мисол як вигина шава ки ҳамин лайкотона дареқ надорен чӣ хона ки ба шумо дар кор нависед албатта мо хизмат мекунем барои шумо. квартираи фурӯшии навобатӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар Маяковский. обшим як хонага квартира аст ки дар якум ошхона қарор дорад ки 37 квадрати метр ки об свет дорад. ошхона ҳуҷҷатхона ҳаммом термис кондитсионер яъне ки мебел бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин аст ки откритии лестница. квартира дар 31 микрорайон мешавад дӯстони азиз ки дар Маяковский. обшим хай дигар маълумотро аз худашон мегирем ки хона ҳама чизои шароитҳои зиндагиро дора мега стиральни машина кондитсионер ҳамаш аст ки бо падвалам дора мега ки дар поёнош яъне ки падвалаш дар ҳамин хона ҳисоб мехӯрад. фурӯхта мешавад бо нархи 250 000 сомонӣ ки боз муомила ва савдо ҳам мекунем мега соҳибшон. рақамошон дар поини видео ҳаст ки метавонед бештар маълумотро аз худашон гирен. хона тайёре фақат метавонед зиндагӣ мекунед. марҳамат. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри Турсунзода дар деҳаи Карато гуфтагӣ аст дӯстони азиз ки обшим 3.6 сотиқ қариб 4 сотиқ замине ки хона дуэтажа аст ки дар хона кардаги тайёра ки дар инҷа обсвет дорад. ошхона ҳуҷҷатхона ҳамон ҳамаш дар дуруни хона аст. гирди хона маҳкам бо обу светкати таъмин аст ки ҷӯшҷои нағза мега дӯстони азиз ки хай бо дигар маълумотои пурраша аз худашон мегирен. хоб фурӯхта мешавад бо нархи 230 000 сомонӣ ки боз муомила ва савдо ҳам мекунем мега соҳибшон ки фақат одамони харидор зада бештар маълумотро ба худшон мефаҳмонанд. хоб рақамошон дар поини видео аст ки метавонед дигар маълумотои пурраша аз худашон гиред. дӯстони азиз марҳамат занг занен ва агар шумо хали реклама дошта бошед ёки хона квартира мошин чизе ки барои реклама дорем барои фурӯш мондан дар номерои имо ватсап мо роя кунем. мо дар видеои оянда рекламаш мемонем. квартираи фурӯшии навобатӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри Бохтар дар пеши бозорчаи ТЭЦ. обшим як хонага квартира аст ки дар 4 ошхона қарор дорад. доми 4 ошхона аст ки 40 квадрати метр. хоб об свет дорад. ошхона ҳуҷҷатхона ҳаммом балкон ҳамаш қоида аст дӯстони азиз ки хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин аст ки мебел ҳаст яъне ки шифонер ҳамаш бо шароитҳои замонавӣ таъмин кардагӣ мега ки фақат метавонед зиндагӣ дар пеши хона мактаб магазин бозорча бозорам як 5 минута раҳ дар пеши хона бо донишгоҳ яъне ки мактаби 12 ҳаст. хоб нархаш бо доллар мега ҳисоб мекунам не ки ба тоҷики 220 000 ҳамин хел примерно ҳам хел ҳисоб кардаган дӯстони азиз хай кадоме ки мехарам гуфта бо доллар кати фурӯхта мешавад. рақамошон дар поини видео аст ки агар ягон маълумотш ба шумо фаҳмона бошад занг зада дигар маълумотш аз худашон мегиред. кондитсионер телевизор ҳамаи шароитош тайёра мега ҳуҷҷатош 100% фақат одамони харидор дар кора. марҳамат занг занед дигар маълумотш аз худашон гиред. хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Фирдавсӣ дар маҳаллаи Янги Обод гуфтагӣ дӯстони азиз ки аз Гипразем 5-6 километр устарак мешавад. обшим 3.3 сотиқ замине қариб 4 сотиқ замине ки 3 дар хона кардаги тайёра ки якта калидор ҳаммом ошхонаш
дар даруни хона ҳаста ки бо як таи дига фундамент аделан барои меҳмонхонаам рехтагӣ доранд. ғайр аз се хонае ки тайёрае бо фундамент рехтагӣ гирдуш маҳкам аста ки бо об свет таъминае ки хона мега документоша дарчин яъне ки дарча гузаштага не ки мешавад ки назди хонаи назди ҳавлигӣ гузаронда мекунем мегане ки метием документоша када метиҳанд. хоб ремонтуш 100% ремонт кардагии хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъминае ки нархаш 250 000 сомоние ки боз муомила ва савдо ҳам мекунем мега соҳибшон. хоб рақамашон дар поини видео аст. кадомтон агар дар кор бошад метавонед ки занг зада дигар маълумотҳои пурраша аз худашон гирем. дӯстони азиз мо бошад навора давом медиҳем. лайкотон намоне дареқ надорем ва видеонавори моро дар ватсап имотон падилиса кунен. чӣ хонае ки ба шумо далкурад дар комментари нависен. мо албатта ёфтем агар ба шумо пешкаш мекунем. квартираи фурӯшии навбатӣ ҳастад дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар 32 микрорайон яъне ки пеши масҷиди Маяковский мешавад. бардони азиз обши духонага квартира ҳастад ки неки сехонагаш кардагианд ки дар якум ошуна қарор дорад. 38 квадрати метрае ки обсвет дорад. ошхона ҳоҷатхона ҳаммом ҳамаш ҳастад ки балконам дорад. балконуш аз пуштае. хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмина ки средний ремонт дорад ки дар дарунуш яъне термис мисол ҳамаи хел чизҳои даркорӣ уже установка кардагианд ки фақат медорем зиндагӣ мекунем. фурӯхта мешавад бо нархи 265 000 сомонӣ ки боз муомила ва савдои хубам мекунем мега фақат одамони харидор дар корае. рақамошон дар поини видео ки метавонед дигар маълумот дар пеши хона масҷид мағоза ҳамаи хел чизҳои даркорӣ ҳаста ҷош ҷои нағза мега соҳибшон. хоб хай занг зад дигар маълумотҳои пурраашро аз соҳибашон гиред. марҳамат. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастед дӯстон. қарор дорад дар ноҳияи ёвон дар маҳаллаи таҳана гуфтага кӯчаи ҷавонӣ. обшин 5 сотиқ замине ки дар хона кардага ки хона коробка аст яъне ки шкаторош кардага аст гирдош маҳкамае. хоб дар инҷа обсвет дорад ки ошхона ҳоҷатхона ҳамаш проектош аста ки яъне ки бо камтар сохтмонаш нопурае ки бо сангам ҳаста яъне ки барои ягон стройка кадаантон. нархаш 80 000 сомоние ки дӯстон бо савдо ва муомила меша гирди хона полни худ маҳкамаи даврӯзаи нав задаги аста ки дар инҷа одамо зиндагӣ кадестиянд. бештар маълумотша соҳибшон мега бо телефон мефаҳмед. агар хонаро нафурӯхта бошад метавонед ки шумо савдо карда харед. рақамошон дар поини видео. марҳамат занг занед. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад дӯстон. қарор дорад дар шаҳри ҳисор дар ҷамоати ориён деҳаи чанорӣ гуфтага аст. дӯстони азиз ки хай дигар маълумотша мегирем пеши масҷиди ҷумъахонӣ гуфтага наздикае. обшим 7 сотиқ замине ки хонаи дуэтажа аст. 6 дар хона кардаги хона коробка астае ки калидор ҳаммом ҳамаш дар даруни ҳамин хона ҳастае ки даруни хоно калон яъне ки 7 сотиқ 6 дар хона. дар пеши хона об ҳаста ки оби ариқ яъне ки оби дайрочаи калон меравад ки обуш бепроблем аст ва дарахтони мевадиҳандам дорад ки дӯстони азиз ҷош ҷои нағза мега. дар пеши хариби хона мактаб мағоза ҳамин хел чизо ҳаст. фурӯхта мешавад бо нархи 85 000 сомонӣ. кадоме ки боз мехарад бо муомила мекунад. дӯстони азиз рақамошон дар поини видео метавонед дигар маълумотша гирен. ин буд 12 хонаи фурӯшии мо. то видеои оянда худо нигаҳбонтон.